Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Нахоб будам бобои шайтон мегӯем шаку. Ҳозир ҳамин рӯз ман бобои шайтонш намегӯм. Бобои қандш мегӯм. Занг зад гуфт ман саҳар гуфт барои мардуми ҷабрдида, барои мардуми ромид 200 кило моҳӣ мебарам, тӯҳфа мекунам, бо видео мекунам. Шери нар будан ма даказат мекунам. Ман гуфтам бобои шайтон гуфтам. Не гуфт дига бобои шайтон нагӯ, бобои қанд гӯ, ман саҳар ҳамин кора мекунам. Агар ҳамин одам саҳари 200 кило моҳира бурда хайр накунад, мо набинем, агар значит и бобои шайтон мемонад. Агар ки ҳамин одам саҳар ба мардуми ваҳдат 200 кило моҳира падарка кунад, ман ҳамира бобои қанд мегӯм. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ бошад. Обод ва сарбаланд бошед. Мардуми ваҳдат, мардуми Тоҷикистон, Аллоҳ сабр тиятонад ва саҳар гапш меиста бобои қанд ё намеиста, ан ҳамҷаша мефаҳмем. Лекин ман боварӣ надорум ки ҳамин одам ҳамин кора мекунад, лекин ҳамин одам қасам хӯрд ки ҳамин кора мекунад. Ман гуфтам ман як видео мекунам, гап мезанам ки ту ҳамин кора мекунӣ, 200 кило моҳира хайр мекунӣ. Шумо чӣ фикр доред подписчикот? Дар комментария нависед фикротона. Фикри ман ин лична фикри ман ҳамина ки дуруға мегӯям. Ман просто дуруға занг задага шайтонӣ карда. Барои ман бояд ин шайтон монад. Лекин мегӯям ана бобои қанд гӯ. Агар хайр кунад 200 кило моҳира, бобои қандш мегӯям. Накунад, значит бобои шайтон. Обод ва сарбаланд бошед. Лайкҳоро монед, фикротон лекин обязательно нависед.